ازش کی نمیجاده میخیزه گاب میزنه ممکن همین توزیع اولفته حلال موی که مشکرونای خدا همین یک کاری بو با حلال گردی میخری با پول نمیخری آبرو را اگر که نلیوا نپراوا که مبره هی اولی امروز میدونین کیم بجوده اولی چیم چکارو کده گشته بودیم نه که خدا بشکر الحمدلله که خداوند وظیفه موندوده رزق روزی مونه ای خدمت مهنت حلالی ای مهنت حلالی پاکیزه خودم میخرم دیگه باز رسیده نیستیم که ما در لیوا پراوا بریم بیاییم. خب اکما چی گفتنی هستم اپای فیروزه شما کالونی نیما خواستم یک گپ ما را بگم میگی مهنت حلال رزق روزی پاکیزه خدمت аллоҳи меҳрубон додаи ма хоб аллоҳи меҳрубон мета бале не ки аллоҳи меҳрубон бо ақл мета инсона ақл мета ки е бандаи ма ман тара ақл додагиам ба ақлат кор кун аз шумо мисол метонем ки и чиза мисол ҳамин меҳнати ҳалоли ма мегӯен охи рафта мисол тӯй кардан гузарондан ҳофизӣ кардан ҳамин чизо дар ислом оё меги дурустай албатта дуруст нестай ку музика дурустай дуруст нест ӯ сару формаи худро дори мепӯшӣ дурустай дуруст нест балки аллоҳи меҳрубон мегӯяд ки э занҳо шумо сарҳои худро пешои бара остинои дароз пӯшед мақсад маҳкам кунед бо ҳиҷоб бошед мегӯяд и фарзе барои шумо оё мекунӣ намекунӣ намоз мехонӣ намехонӣ 5 вақт дар рӯз ду минус меги меҳнати ҳалолай меҳнати ҳалол нестай ай музика ва ай ҳофизӣ и меҳнати ҳалол ҳисоб намехӯрад ира ёдат набарорапа хоб барои ҳамин худат агар фикр кунӣ ки ҳалолай не ки не ислом ира фикр намегӯяд ислом ира мегӯяд ки ҳалол нест мегӯяд барои ҳамин хуб фикр кун баъд гап зан лева направо рафтан дар кор нестай барои ҳамин ман мегӯям ки ай роҳат бар бигард ва назди аллоҳ тавба кун иншааллоҳ ки аллоҳи меҳрубон бахшандай ва меҳрубонай ҳар гуноҳе карда бошӣ агар тавба кунӣ дига накунӣ иншааллоҳ худои меҳрубон аллоҳи меҳрубон мебахшата ва дохили ҷаннатат мекуна барои ҳамин беҳтара хубтар мешавад ки баҳс кунӣ ҳамин корота ва баромадота дига ай пай як зиндагии хуб ша сарака маҳкам кун болои ҷойнамоз буру тавба надомада будро худат намедонӣ ку ки аллоҳи меҳрубон кай ҷонта мегирад ҳам хез мебинӣ ки саҳар хести рести саҳар мехезӣ ки нести уже ҷона гирифт бурд тавба нокарда рафтӣ баъд азоб давоҷа баъд уҷаи азоб барои ҳамин тавсияи ман ҳамин ки айроҳат бар бигард тавба ки иншааллоҳ аллоҳи меҳрубон мебахшад дӯст медорам ки хоҳарои исломии мо дар ҷаннат бинам барои ҳамин насиҳати ман ҳамин хеле барои шумо салому алайкум ва раҳматуллоҳ.